ана ҳамин хел корҳо бародар. ҳа чӣ мехоҳӣ? бекор шавам меоям. хӯрок пухтӣ ё не? ба ту чанд бор гуфтам ин корро накун. ту як мавҷудоти нодаркорӣ, барои ман ҳеҷ аҳамияте надорӣ ва боз шарм надоштаинро дар назди Юлия ба ман мегӯӣ? кае ки хоҳам ҳамон вақт меоям фаҳмо? хай. чӣ гап шуд, Стив? ӯ дар бадам задааст, бародар. ҳеҷ сабрам намондааст. 2 сол шуд ҳамин ҳол ва то рафт бадтар шуда истодааст. ҷонамро ба гулиям овардааст. чӣ гап занӣ буд? боварам намеояд ки бо занат чунин гап мезанӣ. паёнбари мо моро омӯзонд ки беҳтарини шумо ҳамонест ки бо зани худ муносибати беҳтарин дорад ва ман барои занҳоям аз ҳама беҳтарин ҳастам. Ин чӣ буд? ӯ намефаҳмад. бале ӯ хатогӣ мекунад, лекин маънои онро надорад ки бо ӯ ин хел гап занӣ. паёнбари мо моро омӯзонд, Стив. ту ку инро медонӣ. ӯ ба мо гуфт то меҳрубон ва мулоим бошем бо занҳои худ. ҳамаш аз рӯи чӣ, Стив? аз рӯи хӯрок? паёнбари мо ҳеҷ гоҳ шикоят намекард аз ҳар хӯроке ки ба ӯ меовардам. Стив, ин зан аст. Ин амонат аст. Ин амонат аз Аллоҳ. духтари касе ҳаст. хоҳари касе ҳаст. ту мехоҳӣ бо духтарат касе чунин гап занад? мехоҳӣ бо хоҳарат касе чунин гап занад? ту мусалмонӣ, ба ту намезебад. ту ҳаққӣ, ба ман намезебад. ӯ муносибати хубро сазовор аст. ба ман кӯмак лозим. ҳеҷ гап не, ба ҳамаамон кӯмак лозим аст. кӯмак пурсидан, Стив, туро бадтар намекунад. ин туро беҳтар мекунад. ва ҳоло бошад, аз бахшиш пурсидан сар кун. ба ӯ тӯҳфае бихар. ғам махӯр. ман ба ту кӯмак мекунам. ман иваз мешавам. иншоаллоҳ.